маъриф аз соҳаҳои афзалиянок дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва дар меҳвари он омӯзгор ва маҳорати баланди касби ӯ меистад. Салом бинандагони азиз, ин барномаи Роҳнамо аст ва мо омадем ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 95-уми ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба хотири муаррифии чеҳраи навбатии барнома. Дар ин барнома шуморо вориди дунёи кӯдакон мекунем, яъне чеҳраи навбатии барнома омӯзгоре мебошад, ки барои синфҳои ибтидоӣ омодагӣ дидааст. моро тамошобин бошед. алифборо ба дасти ман ниҳодӣ, бароям саддари маънӣ кушодӣ. нахуст устоди ман дар ҳар ду олам, бароят сабз гардад барги шодӣ. қаҳрамони навбатии роҳнамо омӯзгорест, ки ба дасти хонанда алифборо медиҳад. муаллимаест, ки алифбо, ҳарфу рақам ва хатту саводро ба хонандагони хурдсол меомӯзонад. омӯзгори синфҳои ибтидоӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 95-уми ноҳияи Синои шаҳри Душанбе иштирокчии озмуни соҳавии омӯзгори соли Тоҷикистон Собираи Искандар. омӯзгор имрӯзҳо дар маркази инкишофи кӯдаки назди муассисаи таълимӣ ҳам ба тайёр намудани гурӯҳи омодагӣ ба мактаб машғул асту ҳам барои синфҳои ибтидоӣ муаллимаи мушфиқу ғамхор ва роҳнамо барои насли оянда. омӯзгор шахсест, ки мисли шам аст, худ месӯзаду ба дигарон равшанӣ медиҳад. албатта на ҳама лоиқи омӯзгор шудан дорад. бояд барои омӯзгор шудан бо сабр, бо таҳаммул бояд бошӣ, ки бо кӯдакони хурдсол асосан хеле мушкил аст. омӯзгорӣ сабру таҳаммул талаб менамояд. барои он ки ман аз хурдӣ шавқи зиёд доштам. вақте ки омӯзгорони ман дарс медоданд, бо муҳаббат, бо меҳр дарс медоданд, аллакай меҳри ман ба касби омӯзгорӣ бениҳоят зиёд шуд. ман то ҳозир пушаймон нестам, ки касби омӯзгориро интихоб кардам. ҳар рӯз вақте ки аз хона мебароям, бо як муҳаббат, бо як меҳр ба муассиса мебиёям ва ҳар як хандаи кӯдакон дили маро равшан мегардонад. ман хеле хурсанд ҳастам, ки омӯзгор ҳастам. дар татбиқи сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф омӯзгор нақши калидӣ мебозад. ин нуктаро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд. дар воқеъ калиди ҳама гуна дастоварду пешравӣ ва истиқлолияти фикрӣ муаллим, омӯзгор ва хазинаи маънавии ӯ ба шумор меравад. аз ин рӯ самаранок ба роҳ мондани корҳои тарбия аз ҷониби омӯзгор имкон фароҳам меорад, ки сатҳи мафкура ва донишу ҷаҳонбинии хонандагон боло равад ва мактабачагон ҳамқадами замон гарданд. ман кӯшиш мекунам, ки аввал ҳар як хусусияти синни солии кӯдакро ба назар гирам, тарзи муошират, тарзи муомила, барои он ки махсусан синфҳои ибтидоӣ бори аввал нахустин қадамашонро мениҳоданд, ана омӯзгори синфҳои ибтидоӣ бошад, дасти кӯчакашонро мегиранд. ҳар хел хусусиятҳо доранд онҳо, бояд ба дили онҳо роҳ ёфтан лозим. лекин ман ин чизро рости диққати махсус медиҳам, ки ҳамин чизро бисёртар эътибор диҳам. ба ҳар як кӯдак, ягон кӯдаке нашудааст, ки ба дасти ман омада бошаду гирья карда рафта бошад. ман аз рӯзи аввал кӯдаконро одат кунонидам. ин ҳамин қадар сол шудааст.
عادت کردم و خرسندانه خوش خرسندانه به خانهشون میروند. البته مشکل است، لیکن من نوابسته از مشکلی کوشش می نمایم که از عهده کسبم برایم، برای آنکه ذوق دارم، خودم مهر دارم. هر یک موفقیت های خوانندگان به من ذوق می بخشد. муаллима Собираи Искандар бо малакаи омӯзгории худ имрӯз кӯшиш мекунад ки ба кӯдакон дониш омӯзад, кӯдаконе ки ҳанӯз аз муассисаи то мактабӣ қадам ба остонаи мактаб мемонанд. таълиму тарбияи онҳо ба дӯши омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ вогузор карда мешавад. бинобар ин чун зинаи ибтидоии таҳсил, муаллима кӯшиш менамоянд ки хиштчини моҳир бошанд, чунки шоир дар ин маврид гуфтааст: хишти аввал гар ниҳад меъмор каҷ, то ба охир меравад девор каҷ. دنیای عجیب است که من آن را شاید به سخن بیان کرده نتوانم، برای آنکه هر یک خنده آنها، هر یک کاری که میکنن و معلم جان انا این من چیکار کردم، آفرین، بهترین گفته با من به آنها با سخنهای گرم مهر میبخشم، ذوق آنها زیاد میشود. ببینید چه خیلی طفلکان خنده زیبا دارن، دنیای به آلایش دارن. برای همین من به حد دوست میدارم. بله، من در مؤسسه تا مکتبی نیز کار کردم و هم متخصص آن ساحه هم هستم. با 2 اختصاص کار و فعالیت می نمایم. برای آن که باز هم کسب خود را دوست می دارم، هر دو کسبم همگیرا است. هم مؤسسه تعلیمی تا مکتبی و هم آموزگار صنف ابتدایی. هر دویش به من ذوق می بخشد. بسیار دوست می دارم با کودکان خصوصا کار کردن رو. البته آن هم به من مشکل نیست، برای آن که من کسب خود را دوست می دارم. дар маркази инкишоф омӯзгор дар самтҳои шиносоӣ бо муҳити атроф, тарбияи экологӣ, хештаншиносӣ, ташаккули тасаввуроти оддитарини математикӣ, тарбияи ҷисмониву мусиқӣ, омодагӣ ба саводомӯзӣ, суробсозиву гулмонӣ, расмкашӣ, инкишофи нутқ, шиносоӣ бо адабиёти бачагона, ташвиқи меҳнати дастӣ ва монанди инҳо кӯдаконро омода менамояд. ای پیشوا مردی خداداد، بکردی از سری نو کشور آباد. همه احسن، همه خوانیم تحصیل، به آن فرزانه مادر که تو را زاد. وطن به من بادر است و جانم برابر است، مقدساتی وطن چونین مرا در بر است. дар стандартҳои фаннии зинаи таҳсилоти ибтидоӣ салоҳиятнокӣ аз маҳаки асосии омӯзиш ва дарсазхудкунии хонанда дониста мешавад. бинобар ин муаллима кӯшиш менамояд ки диққати асосӣ ба ташаккули малакаҳои амалӣ равона карда шавад. тарзу усулҳои нави таълим самти дигари интихоб кардаи омӯзгор аст ки аллакай дар синф самар додасту дигар омӯзгорон кӯшиш мекунанд ки пайваста аз омӯхтаҳои муаллима омӯзанд ва дар раванди дарсҳояшон васеъ истифода баранд. муаллима Собираи Искандар яке аз беҳтарин омӯзгорҳо дар муассисаи таълимии мазкур ба шумор меравад. бо он кас дар доираи фаъолияти корӣ шинос шудем. дар рафти дарсҳои он кас нишаста таҳлил кардем ки дар ҳақиқат муаллима бо худ чизе ки доранд ва аз дарсҳои он кас мо бо худ барои истифода чизҳои зиёде ба худ гирифтем ва бевосита дар коллективи омӯзгорон мавқеи худро
пайдо карда ҳастанд. яке аз беҳтарин шахсиятҳо мебошанд ки шогирдони онҳо ба он кас эҳтироми хоса пайдо кардаанд ва бисёр шогирдоне ки дар рафти дарсҳо тайёр карданд бевосита як қатор иштирокчии озмунҳои даври ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ мебошанд. омӯзгори имрӯза бояд бо сабр ва бо таҳаммул бошад. аввалан сабру бо пуртоқат бошад. агар кас би худро дӯст дорад ба дунёи кӯдак худашро бахшад, бояд дарсҳоеро шавқовар гузаронад, то ба дили кӯдакон, ба дили хонандагон роҳ ёфта тавонад. ба ҳар як усулҳо, ба ҳар як методҳо бояд дарсашонро шавқовар гузаронанд. боз ба озмунҳо, ба ҳар набинед чӣ хел озмунҳо бисёранд, асосан дар ин ноҳияи Сино шаҳри Душанбе бисёр озмунҳо рафта истодааст. олимпиадаҳо, ҷилои дониш бисёртар кӯшиш кунанд ки бо хонандаон кор кунанд. ҳушашон ба дарс мешавад, завқашон зиёд мешавад, фақат фикрашон дар хондан мешавад. барои бисёртар кӯшиш кунанд омӯзгорон ки кор кунанд. асос бо сабру бо таҳаммул. омӯзгори аввалини худро дар ёд дорам. бигзор мард буданд, лекин ба мо ҳама чиро аз хурдӣ омӯзониданд. беҳтарин шахсият буданд. рӯҳу равонашон шод бод. албатта мо ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунем. барои чӣ ман ин касбро интихоб намудам? барои он ки бинед пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам имоми раҳмон ҳам дар ҳар як суханронӣ, дар ҳар як баромадашон мегӯянд ки мо ҳеҷ гоҳ омӯзгори синфи ибтидоиро фаромӯш накардаем. фикр мекунам ҳамин касби ман боз ҳам ба ман бисёртар шавқ дода истодааст ки бинед бисёртар омӯзгорони синфҳои ибтидоиро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. чун муаллима ҳамчун омӯзгори синфҳои ибтидоӣ ба дастовардҳои зиёд ноил гардидааст, пайваста бо дарсҳои намунавӣ мавриди зеҳни таҳлилгарони соҳа ва омӯзгорон қарор мегирад. ҳамин аст ки дарсҳои намунавии муаллима дар самтҳои daҳиҳо ва воҳидҳо, хислатҳои нек ва бад, забон ҳастии миллат, омӯзгор шахси наҷиб, тоҷикистон кишвари зебои ман ва монанди инҳо гузаронида шуда аз ҷониби донишкадаи ҷумҳуриявӣ такмилихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф баҳои баланд гирифтааст. тарзи таълими ҳамгироӣ байни фаниро муаллима бисёр ба маврид истифода мебарад то хонандагон вобастагии фанҳоро дарк кунанд. муаллима Собираи Искандар яке аз омӯзгорони муассисаи мо мебошад. он кас аз соли 2021 дар ин муассиса кор фаъолият менамоянд ва хеле муаллимаи пуртаҷриба ва пешқадам ба ҳисоб мераванд. бо ҷавониашон нигоҳ накарда он кас дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок менамоянд ва шогирдони беҳтаринро низ тарбия карда истодаанд. дар давоми сол якчанд маротиба дарсҳои кушоди намунавиро баргузор карданд ки барои таҷриба омӯхтани дигар ҷавонон кӯмак мерасонад. ҳамеша пешқадам ҳастанд, дар ҳама корҳо фаъол ҳастанд. фаъолияти меҳнати муаллима ки асосан дар муассисаи томактабӣ ва таълимӣ сурат гирифтааст, мавсуф тавонистааст шогирдони зиёдеро ба камол расонад. тарбиятгирандагони ин мактаб ҳамзамон дар синфҳои болоӣ таҳсил мекунанду иштирокчии озмунҳои сатҳии ҷумҳуриявианд. من خیلی خرسند هستم که معلمه صابره اسکندر به ما درس میدهد و درس های وی به ما شوق‌آور و خیلی پرمضمون است. ما با معلمه کوشش کردیم که تا که در فروغ صبح دانایی اشتراک نماییم و در دور اول جایهای نمایان را اشغال نمودم و در دور دوم رفتم و میخواهم که تا آخر ادامه دهم.
муаллима Собираи Искандар зимни фаъолияти омӯзгорӣ мақолаҳои зиёди илмиву оммавӣ низ навистааст, ки бо ин кораш ба рушди соҳаи омӯзгорӣ саҳми назаррас гузоштааст. асосан мавзӯъҳои таҳлилнамудаи муаллима самтҳои омӯзиш дар зинаи таҳсилоти томактабӣ ва синфҳои ибтидоии муассисаҳои таълимиро фарогир аст, зеро мавсуф дар 2 мактаби олӣ ҳам ихтисоси мураббияи муассисаи томактабӣ ва ҳам ихтисоси омӯзгори синфҳои ибтидоиро омӯхтаасту мутахассис гардидааст. ҳамакнун иштирокчии фаъол дар даврҳои гуногуни озмуни соҳавии омӯзгори солии Тоҷикистон мебошад. имсол низ ният дорад дар ин сабқат иштирок кунад ва музаффарият ба даст биёрад. аз раванди фаъолияти муаллима ҳамкорон бисёр шод ҳастанд. баста ман омӯзгор ҳастам, боз 4 фарзанд дорам. ман кӯшиш менамоям ки ҳам ба фарзандони насли оянда, ҳам ба фарзандони худам вақт ҷудо кунам. асосан ба фарзандони худам ҳам баъди кор меравам, баъд аз корҳои хона аввалан мегӯям бачаҷон кани дарсатро бинам, имрӯз чӣ кор кардӣ. Бисёртар диққати ҷиддӣ медиҳам. ман намегӯям ки ман хаста ҳастам, зан ҳастам, модар ҳастам. ба зан модар буданаму коргар буданам кӯшиш менамоям ки боз ба фарзандонам диққати бештар диҳам. фақат бо суханҳои хуб: ту метавонӣ бачаҷон, ана офарин тавонистӣ, ҳеҷ гам не, имрӯз баҳои паст гирифтӣ, боз кӯшиш кун бачаҷон, бо роҳу равиш, бо суханҳои хуб. фикр мекунам сухани хуб албатта ба дили кӯдак, ба ҳар як фарзанд умед мебахшад. дастовардҳо, музаффариятҳо ва қадрдониҳои зиёд бозгӯи амалкарди амиқи муаллима дар соҳаи омӯзгорист. фаъолияти бенуқсони мавсуф гувоҳи он аст, ки Собираи Искандар амиқан омӯзгор аст, омӯзгори фидокор бар касбу ҳунару дониш, роҳнамои ҳақиқӣ баҳри рушди маориф ва илм ва ҷилои таълиму тарбияи насли имрӯз. ба касби мушкилу пуифтихорам шукр мегӯям. ба ҳар як пораи нони ҳалолам шукр мегӯям. надонад гар замона қадри заҳматҳои ранҷи ман, ба ҳар як ассаломи кӯдаконам шукр мегӯям. накардам гар ба бар пироҳани туркиву кӯриёӣ, ба ҷуздону либоси мактабиям шукр мегӯям. нарафтам ман агар боре ба толорҳои зебоӣ, ба ожангу ба мӯйҳои сафедам шукр мегӯям. надорам сарвати дунё, вале дунёи ман зебост, ба дунёи чу тифли кӯдаконам шукр мегӯям. барномаи роҳнамо муаррифгари он омӯзгороне аст, ки воқеан ҳам дониши амиқ ва ҷаҳонбинӣ мукаммал доранд ва ба хонандаи имрӯз дониш дода худро хушбахт ҳисоб мекунанд. ин буд барномаи навбатии роҳнамо. хайр, тансияту хонобод бошед.